ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар вокзали ноҳияи Данғара қарор дорем, дар инҷо донишгоҳи тиббии Хатлон ва аз ин тараф маркази ноҳияи Данғара. Хонаи имрӯзамон аз маркази ноҳияи Данғара 15 километр мебошад, дар деҳаи 402 ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз маркази ноҳияи Данғара то хоная 15 километр мебошад ва ҳавлии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, якум роста, сеюм кӯча. аз ин тараф мо омадем, дар он ҷо раҳи мошингоҳ, дар ин тараф мактаб, дар назаш масҷид. ин хонаи имрӯзамон ман ҳамин хона мебошад. дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем, ман ҳамин чӣ хеле мебинед мактаб аст, дар наздаш боз масҷид ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 10 сотиқ замин ва 4 дархона дорад, плюс 2 веранд, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии хуб мебошад. дар наздикиаш мактаб, садик, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ ҳаст. бо транспортам мушкилӣ нест. аз маркази ноҳияи Данғара то хоная ҳамагӣ 15 километр мебошад. ва дӯстони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки замини ҳавлӣ дар умум 20 сотиқ замин мебошад. то охира 20 сотиқ замин аст, лекин ин ҳавлӣ фақат 10 сотиқаш фурӯхта мешавад. то мана ҳамин битоноя, ҳоло камтар пас дар охири навор мо сарҳади ҳавлиро нишон медиҳем. ман ҳамин ними ҳавлӣ 10 сотиқ замин мебошаду фурӯхта мешавад. боқӣ монда 10 сотиқи дигар, 10 сотиқи дигар ҳам дӯстони азиз алоҳида дароза дорад. нархаш бо маслиҳат мебошад. ба рақамҳои соҳиби хона занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз. нархи худи ин ҳавлиро баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо бинои асосӣ, дар ин бино 2 веранд, 4 дархона, ҳаммом ва ошхона мебошад. такхонаам дорад ва дар ин ҷо боз хонаҳои времянка. ҳама дарахтҳои мевадиҳанда мебошад. бо барқ ва об таъмин аст. чӣ хеле ки мебинед, марҳамат, ворид мешавем ба бинои асосӣ. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед 2 веранди калон, якум, дуюм, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо бошад ошхона ва ҳаммом. верандҳои калон мебошанд дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин дуюм ҳуҷра меҳмонхона мебошад. хона қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳо меистанд, баъзе чизҳо мебаранд. ин ошхона ва ин бошад ҳаммом. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин чорум ҳуҷра. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем, ҳама ҳуҷраҳо масоҳаташон калон мебошанд. масоҳати худи ҳамин биноам зиёд аст ва заминам калон аст, 10 сотиқ замин. акнун дӯстони азиз, ин биноро нишон медиҳем ва баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. декдомхона, ҳезумхона,
ва инҷо оғу сарҳади ҳавли дӯстони азиз то мана ҳамин сафедия мебошад. дӯстони гиромӣ, мана мехел то ҳамин сафедия рост рафтагиай 10 сотиқ замин ва аз ин тараф дӯстони азиз ин 10 сотиқ заминам дар фурӯш аст. чӣ хеле ки қайд кардем барои фаҳмидани нархи ин замин ва рақамҳои соҳиби хона муроҷиат мекунед, хатишон маслиҳат мекунед. дӯстони азиз алоҳида дарвозаам дорад. чӣ хеле ки мебинед нархи ин ҳавли дӯстони азиз 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. 10 сотиқ замин, 4 дари хона, 2 веранд, мактаб, масҷид дар наздикии хона ҳаст, бо барқ ва об таъмин аст. ҳуҷҷатошам 100%. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. то маркази ноҳияи Данғарая 15 километр мебошад. транспорт ҳаст ва чӣ хеле ки дидед ҳама раҳои хона, ҳамин раҳои худи ҳамин минтақа дӯстони азиз ҳамашон асфальт кардагӣ минтақаи обуд ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.